ассалому алайкум дӯстон азиз, дар навори имрӯза дата аспи базии фурӯшӣ дорем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо дар WhatsApp. Шумо ҳам аспи фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ба мо равон кунед. дӯстон азиз, дар навор лайк монед. Шахсоне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавед. Ман бо шумо ҳастам Мирзои Султон. аспи фурӯшии якум бародаро 6 сола, қадш 1.75 сантиметр, нархаш бошад 40,000 сомонӣ. асп қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. телефон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. WhatsApp дора бародарон. хеле ки соҳибаш мега асп дар маъракаҳои базкашӣ ҳунарнамоии хуб дорад. човандозҳои номӣ ба ин асп дар маъракаҳои калон иштирок кардагианд. аспи базии фурӯшии дуюм бародаро 4 сола, қадш 1.75 сантиметр, нархаш бошад 150,000 сомонӣ. асп қарор дорад дар ноҳияи Спетамент, тарафи Хуҷанда. телефон барои маълумоти бештар дар рӯи экран. дӯстон азиз, номри Москва, номри Тоҷикистон ҳам ҳастад. хеле ки дар навор дидесен, асп қадбаланди ҳушёри дар маъракаҳои базкашӣ беҳад хуб аст. занг бизанед, муомила кунед. аз номи канали Ҳулбук ТВ сухан кунед. дӯстон азиз, дӯстон азиз, раҳмат ки доим видеоҳои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, дастгирӣ мекунед. ай ҳамат миннатдорем. хайр, то видеоҳои оянда. худо нигаҳбонатон.